партнера компании Faberlic Саиду Раджабову. Добро пожаловать, наши гости. И я думаю, у вас есть что сказать Faberlic Таджикистану. Самому любимому Таджикистану, самому яркому, самому доброму, самому щедрому и самому успешному. Я скажу так: если вас Мавлюда Рахматовна любит, я вас обожаю, я вас ценю, я горжусь каждым из вас. И побыв почти год, очень и очень далеко, вы знаете, я была в Аргентине почти что год, скажу так: лучше таджикских консультантов Фаберлик, лучше директоров Фаберлик, лучше просто таджикских людей на свете больше нет. Я от всей души поздравляю вас с этим маленьким юбилейчиком. Вы знаете, что все у нас впереди. И вы, и я. Мы самые счастливые люди на свете. Потому что у нас есть все и еще Фаберлик. Саломи гарми ҷӯшони худам ба ҳамаи ҳамватанони азиз ва ҳамкорони худам, ҳамаи шуморо, ҳар як он шахсе, ки дар компанияи Фаберлик кор мекунад, ҳамаи шумо, меҳру муҳаббати шумо дар дили ман ҳай. Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам ва кӯшиш мекунам, ки ҳамаи мероприятияҳои шумо дар биём. Ҳамин хел хурсанд мебиём, бовар кунед, огромная мотивация только в Таджикистане. Я никогда не считала себя партнером России. Первый раз, когда я выступаю в Россию, всегда говорю: я из Таджикистана. Ҳазор раҳмати калон барои пешвоз, апай Мавлаҷон, барои ҳамаи шумо миннатдорум, барои чеҳраҳои зеботон, барои хандаҳои зеботон, барои ҳамаи шумо муваффақият, пешравӣ хоҳонам. Худованд илоҳи нам ҳаматона генеральный партнёри Фаберлик кунад. Еще раз повторюсь, гостями даже вас называть язык не поворачивается, честное слово. Ну, все-таки вы приехали к нам из соседнего Узбекистана, из России, поэтому гость.